Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имрӯза мо якчанд мошинҳои нав нав қабул кардем, ки равон кардан бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо дам хел замин, мошин, хона, квартира, техника, компания боша, агар дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯй кунед, рекламаш мекунем, фурӯшам мегузорем. Ирӯз 4 августи соли 2024, 1000 рубл 123 сомонӣ дар бонки Эсхата. Ҳамин канали мо Савдо ТВ да хуш омадем. Имрӯза навор ҳастай: Мазда 5 ҳастай, Нисан Максима ҳастай, Опел Астра J ҳастай дар Русия, Опел Астра J арзон дар Тоҷикистон, Мерседес Бенз кузови 124 ҳастай, Тойота Кемри 1 ҳастай, ВАЗ Приора ҳастай, ВАЗ 2107 ҳастай. Дӯстони азиз, хулас, навор навори зуд баҳри шумо ва дигар маркаи мошино, баҳри шумо беҳтарин мошино. Ба хотири пешрафти ҳамин канали Савдо ТВ ҳамин наворда, бачаҳко, ҳози лайкҳоро бизанед, дар канали Савдо ТВ подписаться кунед, подписаться. Навора сар. Дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский область дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед. Аз номи канали Савдо ТВ бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, Шаҳри Нав, Шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон. Ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд ба ҳамин тарафҳо. Касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат, занг зада бортонро равон кунед. Ба зудӣ, иншоалло, борои шуморо соғ саломат бурда мерасонад, дӯстони азиз. Ва дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Опел Астра J ҳастае, ки дар Санкт Петербург қарор дорад. Соли баромад 2004 сол. Бо суми русӣ 340 ҳазор рубли русӣ меганша, бо муомила ҳам дорад. Только бензин, мотор 1.6 16, коробкаш механика. Ватсапшон +7 969, ватсапи дигари +7 961 ёки номерои Тоҷикистон Тисел 935 дастӣ занг занед. Мега, дар Санкт Петербург, Ленинградский область, город Тоснода қарор дорад. Чор баллон нав, дута пеш электропакет, ходовой нав, ягон камбуд надорад. Мега, мошин 28 ҳазор километр пробег, документҳо ягон проблема надорад, дар учёт монда мешавад. Хулас, касе мехара, марҳамат, занг зада, чахчах карда, аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед, бачаҳои азиз. Мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Мазда 5 ҳастае, ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, соли баромад 2008 сол, 65 ҳазор сомонии тоҷикӣ. Мошина бинем, бачаҳо, просто дам бигирен. Кузов универсал, мотор 2.2, коробкаш автомат. Дарора нигоҳ, чӣ хеле ҳуй мешавад. Бензин, газ, плюс евро 4 боз газаш. +7 953, телефонҳои дастӣ Русия прямой, рақамҳои Тоҷикистон 915, ватсап шонай, занг задан, маслиҳат карда бигирен. Ҳолати хуби техникӣ, ҳуҷҷатҳо ҳамин моҳ тамом мешавад. Чор баллони нав, чортаи дига запаска дора, бо краска родной чай, масъалаи утилизация надора. Бача азиз, алишам мешава. Вариантҳоро пешниҳод кунен. Ба нархи ҳозира 65 ҳазор сомонӣ, мотор 2.2 автомат. Занг занед, бачаҳо. Мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Тойота Кемри 1 ҳастае, ки соли баромад 2006 сол. Ҳами Кемриро тамошо кунед, чӣ хел удобный ғалтагай. 65 ҳазор сомонӣ, соли баромад 2006, мордай фасон, дар Душанбе, бензини холӣ, мотор ду, коробкаш механика. Ана ҳамин Тойота Кемри дарҳол бояд чӣ савдо карда шавад. Барои тамос рақамҳои 4101 32 занг занед, плюси 992 хати. Мошинча бениҳоят тоза, мега, Кемри як фасон, краска тоза, дискҳои зур задагӣ, ҳолати хуби техникӣ. Дар Душанбе мошинча айни ҳол на ходу гаштестай. Ростӣ, бачаҳко, ҳамин наворои мо шумо да маъқул боша, агар дар комментария нависем, ки Савдо ТВ ба пеш. Як рӯз мошин, як рӯз хона навор мекунем. Хулас, тамошо кунед. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае, ки соли барориш 2000 сол, дар Душанбе 100 сомон кам 50 ҳазор сомонӣ меган. Ша краскара бинем, бачаҳо, дам бигирен, мордашам беҳад хушрӯ. Бензини холӣ, моторш 1,6, коробкаш механика, мотор 1,6 простой. Рақамҳои WhatsApp 76 76, занг занен. Краскаш просто зури бағалтагай. Срочно фурӯхта мешавад. Мошинча тенҷи бадай мега. Техосмотр яксола, утилизация, чор баллон нав, ходовой нав, кондитсионер ях, аккумулятори нав, мотор инжектор 1,6 будааст, бача, аз бахшиш. Хулас, мошинча 100%, фақат мешинӣ, ҳай мекунӣ. Тонировка буд шид. Охири нархшай 100 сомон кам 50 ҳазор сомонӣ. Худотон бо, дӯстон, маслиҳат кунед. Моторш 1,6 инжектор Ecotec будааст. Хулас, занг зад, чахчах ка бигирем, бачаҳо. Мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Лайкҳоро занед, бача азиз. ВАЗ Приора ҳастае, ки соли бароиш 2010, краскаи сафед, номерои транзит, 31 999 сомонӣ, 32 ҳазор сомон нарх. Бензини холӣ, моторш 1,7, коробкаш механика. Мошинча созай. Хулас, муомила карда мешавад. Баллоно 90%, мотор, коробка 100%, ходовой 100%, краска тоза, кондитсионер дора, обогрев дора мега, гидравлик рулевой 100%, салон тоза. Хулас, ӯ бисёр арзон намешавад, муомила камтар дорад, беҳад бисёр арзон намешавад. Расчёт 25 26 нагирем, бачаҳо. Хулас, 32 ҳазор камтар муомила дорад. Занг зад, худотонбо чахчах кунем, бачаҳо азиз. Мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенз кузов 124 ҳастае, ки солаш 1988, дар ноҳияи Рӯдакӣ, 35 ҳазор сомонӣ. Бензин плюс газ, мотор ду, коробка механика. Ватсапшон 68 28. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотори сечка, коробка сечка, гази евро 4 плюс бензин. Хоб, ходовой нав, ду дари пеш электропакет, аккумулятор пачка, шумализатсия кардагӣ, документ дорад, чашкаҳо родной. Харидори аниқ занг занен, муомилаи хубам дорад. Нав мотори вагон мондемаш мега, масла умуман намехӯрад, дутам намекунад, гуфтан, қайд кардан ҳами соҳиби ҳами Мерседес кузов 124. Маълумоти иловагӣ, дӯстон, занг. Оиди ҳар як мошин рақамҳои худошонда маълумотоша бигиред, занг зан. Мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Нисан Максима ҳастае, ки соли бароиш 1995, дар ноҳияи Ёвон, 17 ҳазор сомонӣ меганша. Боз муомилаи хубам дорад. Бензини холӣ, мотор 2,2, коробка автомат, 17 ҳазор сум, коробкаш автомат дастай. Ватсапшон 32 36. Документ масъалаш 3 моҳи дига мондагӣ дорад. Нашуд масъалаи баллоно навай, аккумуляторш нав будааст. Ба гову буқа ҳам алиш мешавад. Мо нафарое ки молу ҳол дорен, анаи бачакҳо ҳам метавонем муроҷиат кунен. Ягон говай, буқа, ягон хулас мол боша, алишам мешавад, меган. Ин хел ба нарх 17 ҳазор сум, моторш ду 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 автомат, дар Ёвон муомила дорад. Мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ, дӯстони азиз. ВАЗ 2107 ҳастае, ки соли баромад 2008, дар шаҳри Душанбе, 23 ҳазор сомонӣ меган, муомила дорад. Бензини газ, мотор 1,7, коробкаш механика, 07 хушроак. Нигоҳ кунед, дам бигирем. Рақамҳои WhatsApp 0496. Мошинча ҳолати хуби техникида қарор дорад. Документош то 02 2025 ҳастай. Чор дар центрзамок, ходовой нав кардагӣ, чор баллон дар ҳолати хубай. Харидори аниқ бошед, занг занед, боз муомила ҳам мекунем. Алиш мешава, алиш намешава, нагуфтан. Худотон боз як пешниҳодтона бикунед, бачаҳо азиз. Хел аз рӯи вид, фасон тоза, хушрӯ, номеру транзит, краска тоза акай. Солашам 2008, солҳои кӯҳнаам нест, дӯстон. Муомила кунем, бигирен. Ҳамин лайкора каси назадай, ҳамин каси овоза мешнава, ҳози бизана, чтобы дер накунем, бачаҳо, дастгирӣ кунем. Да, мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Опел Зефира ҳастае, ки аз рӯи дархости бениҳоят бисёр подписчикҳо хоҳишҳо кардем ша. Соли баромад 2002, дар Душанбе бо нархи 50 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бензини газ, мотор 1,8, коробкаш механика. Зефираи 50 ҳазора, бачаҳо, нигоҳ кунед, да, дам бигирем. Мегӯяд, ки ҳолати хуби техникида қарор дорад. Мошин камтар ҳозир хоб буд, мегӯянд, яъне ки мошин пештар хоб буд, айни ҳол соз, ходовой нав, аккумулятор нав, салон тоза, гази евро 4, ҳуҷҷати яксола, утилизация дора, аккумулятор мақсад нав мега, расход только бензини газ мехӯрад, тамом нашуд. Дардаш кам беш агар дошта боша, бо минус мекунем. Маълумоти бештар занг занед. Чор дар электропакет алишам мешава, вариантҳоро пешниҳод кунем, бачаҳо азиз. Ҳозирашта Кемри ё Каролла боша, алиш мекунем, мега, болош пул метиҳем. 10-умин мошини фурӯшӣ BMW 3 ҳастае, ки солаш 1994, дар Истиқлол қарор дорад, ки бо нархи 29 000 сомонӣ муомила мешавад. Бензин плюс газ, мотораш 1,8, коробкаш механика, техосмотр то январа ҳастай. Нашуд, масъалаи утилизация ҳастай. Алишам ба Мерседес кузовҳо 124 боша, алишам мекунем, мега. Хоб, касоне ки любители БМВ ҳастем, БМВ 3 ина 29 000 сум. Ҳамун нафарое ки харидори конкретный занг занед, алишам ба Мерседесҳои кузов 124. Хулас, договор мекунем, муомила мекунем. Касоне ки мехарад, и хел ба нарх, касоне ки алиш мекунад, ҳамун мошинаро оварда пешниҳод кунед, алишам мешавад, бачаҳо азиз. Краска тоза, ҳолати хуби техникӣ, нахаду. Хулас, фурӯхта мешавад 29 000 сум, бо муомилаи хубам дорад, дӯстони азиз. Марҳамат, занг за, худотон бо муроҷиат кунам, бинед. Мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Опел Ашка хэтчбек ҳастае, ки соли баромад 2008 сол, дар Душанбе, нахаду мини Астраш мегам фима, 68 000 сомонӣ бо муомила дорад. Бензини холӣ, мотораш 1,6, коробкаш механика. Ватсапшон 7192, занг за, аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. Ҳолати хуби техникида қарор дорад. Нашод, хел ҳамаи наворотҳоро дора, датчик дождя. Хоб, муомила кунед. Хулас, бача азиз, автофар, салон кожа, оинаҳош мақсад зур, коробкаш, хулас, чор баллони нав. 68 000 мегем ҳозираша, бо муомила дорад. Бензини холӣ, мотораш 1,6, коробкаш механика. Опел Астраши хэтчбек, марҳамат, занг зан, масака бигиред. Номеракҳои транзит, 2008 сол, дар Душанбе, нахаду гаштесе мошин, чахчах ка бигиред, бача азиз. Мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳастае, ки солаш 2003, дар ноҳияи Хуросон, бензини холӣ, мотораш 1,5, коробкаш механика. Ана ҳамин 99 бояд чи дарҳол савдо шавад. Нашоти нархи 6800 сомонӣ, бо маслиҳат мекунем. Рақамҳои WhatsApp 89 63, занг занен. Мошинча мега чётко созай, бад нестай, айҷош заводить мешавад. Бензини холиай, 1,5 механика мотораш. Бисёр саволи бемаънӣ натен, дӯстони азиз. Мақсад арзонай гуфта, саволҳои бемаънӣ дар кор нестай. Навори Савдо ТВ ба 12 хона тамом шуд, бачаҳои азиз. Бахши 12 мошин тамом шид. Ҳаминҷа рақамҳо барои реклама мондагием. Замин, мошин, хона, чизе боша, агар дар WhatsApp рӯй кунед суратоша ҳамроҳи маълумотош, худо хоҳад, рекламаи фасонаш мекунем, наворои баъдина пешниҳод мекунем. Лайкотонро ҳатман ва ҳатман ҳамин наворда бизанен. Дар комментария нависен, ки аз куҷо то чанд сума, кадом маркаи мошино, аз куҷо хонаҳо дар кор, пешниҳодтон мекунем. Навори пагаҳина, 5 август, хонаҳои арзон қабул кардем, пешниҳодтон мекунем, тамошо кунед. Зиндаву сарбаланд шо, бачаи азиз.